Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту бародарони қандим, ҷавонои муҳтарам, навасаакову ҳавасаакои қанди бобош зиндаву сарбаланду хонаобод бошед мегӯм. хуб, сара вайрун мекунам, сара вабше вайрун мекунам. Нав мегӯм ки як видеои тарбиявӣ кунам. Ай пастиву баландиҳои зиндагӣ бо як кас визов метиҳад, бо як кас як хрусуҷа боамта меброяд, як хрусуҷа паперёк меброяд, рафтаиси ку як хрусуҷа меброяд, газават кези як хрусуҷа меброяд. Магарам тормуз кини хрусуҷара магарам янима кини оли ду хрусуҷара мо сарҳисобша нарафтаистем як тай дигаш бо биромад. гӯш кине 500,000 рубл ман метавонад 500,000 рубл агар ки бой додӣ ман айти ягон чи намегирам, ягон сумам намегирам. Ина бо як хрусчуҷаи олигарх биромад. Як хрусчуҷаи олигарх дами сари бобода биромад, дами раҳи бобода биромад. Бое доде медуни барои чи хел хрусчуҷаҳо бисёр шудай? Барое ки шикамакшун серай, кисаакшун пури пулай. Дунё тенҷиву оромияй. Яъне Тоҷикистони азизи ма, дунёи ма тенҷиву оромияй. Шикам ки пур шид, баъд дар ҷумон, дар рақс кунӣ, дар бозӣ, дар баъд дигар коро сарш мешавад. Шиками сер меган охӣ. Шиками сер шид баъд хел мешавад. Дигар мин ҳама тенҷ ором, чӣ кор кунам бояд ягон нағма кунам ку. Бош пайдо шидина. Ду хрусуҷаро оли янима накардем. Легендара қати шӯҳрат. ия тай дигаш 500,000 сум мега метон. бихезем биёен мега. И кияй? Фаридун пулот бисёр шидай. Шербачаи лафз дорӣ. Ҳамун лафз да мести? Ҳамун лафз да бест? Ман инами мардак боре гап мезанам. Не ки тира мардак боре гап задесӣ. яке ҳами шӯҳрат легендара янима куна. кира Фаридуна янима куна. Бо ягон тай дигарам ҳастай бобро. Ҳами хел ба фикри ми шӯҳрати навасаи қанди бобош. ҳамиди пайраҳаи боборо тай карда се намедонам ки бисёр вай кеса то ҳаму ки буд буд ку қати Ҳабиб Нурмагомедов мегирифт ку Конор Макгрегор қати ҳамун мерава чӣ бало. Просто ҳадди худтуна бушносе навасаи қанди ма қати шербачаҳое ки дар гирди ванои ман ку дар гирди ванои ман шербачаҳо ҳастанд. Дар гирди ванои ман ягон шағол нест, ягон қашқалдоқ нест. ҳама дар гирди шеринар шербачаҳо ҳастанд. ҳуштуна да сартон бигирем. Ина хабартон кардам. Ман чалавек словам гапамда ҷавоб метавам. визи фитра қабул карданаш интизор шав. бача морам як кору бор муна бинем оли як ҷомра ҷамъ гир кунем, як кору бора бибинем, ба навбати ту ира янима кунем олира янима кунем. хеса мине вабшета охи 500,000 пули кам нестай бачо. бобо по далави гур, бобо бимбирбира диди боборо гиҷоҳот даъват кеста. усунша оли ба дар видеои оянда гап мезанам. Фаридун ту визифа интизор шав, аҳими бобот визифа интизор шав. Ма корборма як ису корборма тах кунам, як ров накунам корбора. ба визифитра бад хуш ба визифитра метавам. ба визифитра қабул карданша ба мегум този хабарат кестам ки ғайрат дорӣ. қати шӯҳрат як ба як биромадаам. барои ҳами миёнта сахт бубан пулоро расход накунӣ. бо 500,000 янима бимон сурат шабиги бигӯӣ на бобо инами шуморо интизорай. бобо баъд гирмит карда баравад. ва он нафарое ки шумо боборо пас мезанен, худтун аввал да оина худтуна бигирем просто бибиненам хеле ба гап занед ки маънои гапотон чия. бобо
در خوجند بوستانی هستم فهمیدی 24 ساعت قبل اون شگاب نزنم که مگم بسیاری بعد وای کسی آبا شد کم کم مگرم مگم سپورزال برم با بورا این قدر حرمت عزت احترام میکنم خروس شجاع حدی خطونه بشناسین فهمیدی سر به سر نشین کی با تو با میبینین چی گفت فریدون انتظار شو جوابی بابورا انتظار شو میگم فریدون خطب اول خودت قطعی مسئولیت کرد کلات بگی اونجا بمون کلات قطعی مسئولیت که چی گفته ایستی بعد که ویزیفه ما قبول کردم بعد دیگر راه خیلی نیستای چپروس نیستای با رنگ اینه لگنده وره بعد نغمکنی با جوش زیلون کشکی و بعد وای کردن ما اولی تراوما گرفتم اولی ما این خیلی او خیلی اولی بعد خیلی گپ نمیشه رفتم سراز ممکن زال بره قبول میکنم اولی ویزیفتر قبول میکنم جوابشو بعد میگیرم این تو خاطرستان کردن ترا فریدون